Ассалому алейкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, субҳи ҳаматон ба хайр бошад. имрӯз 2 апрел, бинед чӣ хеле барф бисёр зебо омада истодааст. хетаби одаму болида месозад. фикр кида будам ки ҳаво гарм шуда кор. Сад афсӯс ки боз ин барф омадашам. Бинед чӣ хеле барфи бисёр бад омадааст. Голои калчикара мондим духтаро. Акун тез месавзад. Боз мен ҷойҳоша тар кара мондам. Ҳоле насиб бошад иншоаллоҳ маска тайёр мекунем. Имрӯз Абубакр камтар мазаш не хонанда мактаба рафтагиш не. Оз камтар корҳои хонаи када шудам. Штам бояд экзами сфурдан дар кор буд. На сар кифта дӯстони азиз, имрӯз рӯзи ҷумъа аст. Барои ман имрӯз аз кори вихадной ман бояд имрӯз чӣ корҳои ба анҷом расонам. Планои ман чизе духтаро камтар бошадам барои шумо нақл мекунам ва то ҳадди имкон барои шумо нишон медиҳам. имрӯз ман бояд дар ҷои корам обучение добавить курс гузарам, аз сабабе ки вақтҳои охир дар ресторани мо бисёрти қонунҳо иваз шуданд, менюҳои нав ворид карданд. Барои ҳамин ман переаттестатсия карданам дар кор. Чӣ қадар меина тез агар ман обучение курса гузарам, ҳамо қадар тез бо ставкамо бардошта мешад. Имрӯз ман ба управляющий сообщений ҳисоби последний день. ин чанд пашти 1 моҳ аст ки ин давом метиҳад. Ман дастам намерасад ки личный кабинет бадаронда бояд ҳамин обучение гузарам. имрӯз саҳар хестам, Абдураҳмона мактабба гусел када сари компютер ба шитагим кати соати 6 хестам. даже обед тайёр кардагим не, ужин тайёр кардагим не. имрӯз боз успех накардам. бо 3 варианташ мондагӣ. ҳатман ман ин шаб бояд вая гузарам. ҳозир ман имрӯз бувама соати 7 смени доктор ба записаться карда будам терапевт бач. хеле дида истодед муози больницаанда, клиникаанда. инҷа детский комнаташ, клиника бениҳоят тоза, озода. вақте ки ами омада даромадим, патсиентҳои нағз қабул мекунанд, нағз объяснид мекунанд, бо аксияҳое фаҳмондан. расо маъқул шуд инҷа манба. мо даета бо дигар клиникаҳо, дигар поликлиникаҳо будим, лекин то ин дараҷая ин хеле ҳам тозагиш ба ҳам як патсиент ба нағз обращаться мекардагиш ба ман ҳаққони қоил шудам. смени доктор инҷа поликлиника. ҳозир бувам 2 ҳафта пеш касали грипп шудагӣ буданд. аз баъди ҳамин худаша бо камтар слабӣ ҳис мекард, беқувват, бемадор. мерӯз соати 7 ба записаться карда будам. ҳозир гирон омдам. моя духтур дид, назначение додан, мо бояд анализ супорим. имрӯз анализ ба бевақт шуд. фардо насиб иншоаллоҳ саҳар кити месупорим. ҳозир капельница мемонад. 3 рӯз капельница таъин кард. ҳар як рӯз ба 2 капельница, 1 дона укол, боз домашний таблетка, боз хонава лечение назначение кардан. ҳозир вам ба капельница мемонад. пешаш мешинам. баъд аз ин ҷо ки буромадем бувама буда монда хонаш ба. баъд сони бо корҳои худам ки машғул мешам духтаро. умедвор ҳастам ки видеои то охирша мебинед.
мондани лайк, фикру ақидаҳои худро нестанро фаромӯш накунед. Ана мова ҳозир инҷа якум капелницаи мондан, якта уголкадан. Анем инҷа анда ҷои процедура. Дар инҷо бинед чандта караватҳо истодааст. Бо инҷа ҳама мебиёяд, махе капелница гифта мерад. Расон нағз обследовид мекунанд патсиентоя. Розе ки ин капелница тамом шавад, боз як капелницаи дигар мемонад. Ана мо шудаем, ҳозир хун оҳиста оҳиста бронда рафтасем. Исма мекши. Чихе торг шдасва? Промти? Исма мекши қиттихван. Ё ман меқитам даста. Сек-секи. Аку чанд аку аҳои қоида месини? Худда мемонам. Не, хейр? Қызық гамезин дия. Ман намеқафе. Сара чағыз доскишни? Не. Неме дарска доскидни? Не. Секи фроинҷа. Фикри фофта. ҷои почка дар мекдику ҳав чуна гуфти? Надом. Дар када созем кон? Дар када сошни? Харахту. Маската? Били вайми? Били двай намешади? Хай хау қашан нахи. Потом ты телефон раскистя. Ман ҳозир майда хона рафтасям. Пиёда мерам. Худа турне. Хулас духтаро омада расидам хони худамда. Бувама буда мондам имрӯз. Худо шукр бисёр, ана хонава омада расидам. Ина бинед бачаҳо худошон имрӯз ужин кардагӣ. Ма имрӯз хонави чӣ тайёр кардагим не. Ҳамин саҳар короче завтрак кардем. Бачаҳо каша додам. Худам якта тухм кати як стакон кофе хӯрда будам. Ба ҳамин димне имрӯз ҳам обед ба ҳам шаб ба якбора доставка кифсе кардагӣ будем. То короче тома омаданам на бачаҳо хӯрдам. Инҷа барофтаги ҳозир бо убират карда бо гашта дарши экзамен тайёр кардам дар кор. Короче духтаро имрӯз оддихи ман вообще ҳамахе кӯчаю бутун кори худам гузашт. Даже отдых воинам нашуд. Так что, кстати, анми ҳозир ҷое ки больница рафтигамо, поликлиника рафтигамо, номаш смени доктор, ки агар ман хе кораш фромда монад агар бениҳоят нағз будааст. Патсиентҳо ва нағз вай мекунад, нигоҳбин мекунад. ҳам бо чӣ қадар анализу ваҳо скидка мекунад, нағз рекомендатсия мекунад, мефаҳмонад. Расом ова ҳозир ҷои рафтигамо маъқул шуд. Мо ин пеш як бор 20-та городская больница рафтагӣ будем барои лечение гифтан. Хай онҷо қадарам хе результат, ҳам хе атарфи врачо нағз вай кардагӣ набуд. Объяснит када хе нағз назначение додагӣ набуд. Лекин ҳозир ҳаминҷа смени доктор расомо маъқул шуд. Сразу рафтем, уже
приём када аксияҳошо гуфта, например, да, имрӯз приём фалон када, на следующий раз уже 50% скидка бо капельницаҳо дута гиред, агар чанд пул бо агар сеюмша гиред чихел аксияҳош кити расон нағз фамонда вариантҳои нағзи предложит кадан маъқул шуд. ҳаминҷа худохоҳ бо иншоалло ҳозир имрӯз дута капельница гифтим, якта укол гифтим, бо сехе таблетка нависта дона хонава. Пагоҳ бо рафта бор полный анализ бурдан дар кор бо капельница мегирем. Капельница ҳозир як бор ба 3 таъин кард, гӯё ки ҳар рӯз дутаи 3 бор 6 капельница, яктаи уколаш кати вроде уже якум амихе капельница гифтагиш вам сали боли худуша нағз ҳускад. худо шукр иншоалло амин нах шуда мебраванд. дер бошадам якта кофе мекунам, худам ба кофе дам мекунам, чунки ман имрӯз бояд экзаменҳоам ҳамаша спурданам дар кор. чӣ қадар ки агар дер спурид, агар ҳамо қадар суст ставкатона мебадорад аз ҷои кор. барои ҳамин монда последний вақт бисёри вай шуда буд, менюҳои нав омдагӣ буд, ҳам законҳои нав биромдагӣ буд, бояд ҳамеамна через личный кабинет тест пройдит кадан дар кор. барои ҳамин ҳозир якта кофе мекунаму бо дальши давом метиҳам бо пагрӯз иншоалло. агар хезим, агар соати 7 ба кор, бо 1 соатои 10 ба мебуром, бувама бо капельница гирон будда бо хоно монда бо гашта кор ба мебиём. амихе гапу коро монда.